Раҳим Продакшн. Чӣ гап хабарова дига, бозӣ чӣ? Практика? Соз хуб, тинч? Кора тинҷа, ака? Тинч, хуб. Чӣ шуд футбол? Футбол 4-0 шид. Ба фоида ки? Фоидаи нам қишлоқи ҳамсоя. Э, қишлоқи ва ягон чи 4-0 бозингар задан. надора, ягон Як чиз гол надора, назадан ягон ақаллан. Не футбол карда метавонад, не бозингар дорад. Ох, хай, чӣ кунем дига? Э, майли ҳама. Чӣ кардӣ бу? Қошаку? Ҳа? Чӣ Қошаку. кард? О, медонам. Ном я ҳафташ да хараш мурда. Қоқаш духтаги ва ҳабше табир намебурад. Оли ҳами хонаш на. На, он авлиш даштага я ҳабше тала. Рафте я приколиш бекне. На, издеваться аз кунем. О, Рафте, рафте я рафте. издеваться кунем. Эй, настуш. Эй, На, на. на, на, рафте, рафте. Эй, рафте, рафте. И ғамгинай. Ассалому алайкум. Хеле ҳамсоя? Сози тинҷӣ? Хубе, бародарҷон, нағзе, хубе, созе, хубе. Ҳамсоя, ҳамдарди моро қабул кун. Меган харат мурда. Раҳмат, раҳмат, раҳмату. Ман нафаҳмидам, хешу товари харима иқа бисёр будай.